Ребятам пару слов скажу, бародаро. Ягон майда шит намекне. Ина отправка дорим тараф шаҳри Перм. Уже Екатеринбург гадатай дигар рафт. Защитное стекло, чехол, подарка. 1 сола сертификат гарантия барои ремонт. Ина бародаро. Любой хел кор мекунад, 100% суратгирак, зарядник, марядник. Ина марамат кунед. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародаро. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ина офис рафтесем, иншоалло ҳозир пурра карда сёмка мекунем. Чӣ хел мо кор ёбем дар Москва ва чӣ хел кунем ки ай кор сур накунану. Мисол вақте ки ай кор биромадем рафтему дофи дигаам биёем, чтоб мора кор да бигиранд. Ина касе телеграми мара дорад, дидагия уже бародаро мо аз фаълиш кардем. 2021 Мерседес полный фарш AMG. Барои туи марако хизмат даем любое время бародаром. Номер дар описании видео мешава, номерои менеджер нависен. Ира диди? Ти чӣ? Оз ту дам равон мекунам. Примерно намихе мо рӯза бега мекардем. Боварӣ дорам ки бисёри мардуми тоҷик, бисёри бародарое ки ҳастанд ҳозир дар Москва бекоранд, ҳамоам примерно намихе рӯза бега мекунанд. Лекин бекоранд. Рӯзи дароз мешинанд телефон бозӣ кардан. Кор нест. Рӯз бега меша, бега рӯз меша, ҳафтаву моҳ мегзара, ҳолиам кор нест. Серьёзно? Кор ҳастай, желания нест. Кор рехтагие Москвада. Ман шумо да я мисоли одди меёрум, лайфхак бигем да хел. По-любому окружение шумо да ҳастай бародарое ки мисол ҳамсинфтона ҷура, ҳамсоя фарқ надорад, да я ҷо кор мекунад, 100-200 ҳазор ойлик мегира. Ба шумо мегем худо додай уда. Ҳай ӯро худо дод. Ӯ амаки дора, ӯ тавоӣ дора. Дига баҳона надорен шумо. Дар Москва чӣ кори зуре ки ҳастай, бояд да зуршам ҳастай. Ай такси дам зуруш ҳастай, ай администратор дам, ай бизнес дам, дигар ҳар як кори зуре ки ҳастай, ай уда зуруш ҳастай. Ва шумо фикр накунед ки ӯ бародар да худо дод, та да надодестай. Не бародаро, иҷа шумо хатогии калон мекунед. Рӯзи дар рӯзе ки шумо прикол тамошо мекунед, ӯ бародар китоб мехона, ӯ бародар мерава кор мекунад, ба вақти соат да ӯ пеш мераву, шумо олиам прикол тамошо мекунед ранги ман. Ман вақтиш амихе мекардам. Ман мисол меорам, чтобы шумо да сахт нарасад, 2015, 2016 ай сарам гузарондагиам. Рӯзи дар роз телефон бозӣ мекардем, бега мешид, мегуфтем кор нест. Бародаро вақте ки мо мешинем, телефон бозӣ мекунем, ҷурабозӣ мекунем, хонагиҳо Тоҷикистон да мо омадаем кор кунем. Конечно, дар ин ҳолат кор мора намеёбам. Мо бояд бихезем кора биёбем. 10 ҷо рафтӣ, кор гуфтӣ, наёфтӣ, роҳ афтода наша, бара 11 ҷо. 11 ҷо наёфтӣ, бара 15, 20, 100 ҷо бара, ҳамон кора биё, кор кӣ. Кор ҳастай, возможност ҳама вақт ҳастай. Просто хай пастию баландӣ мешава. Фикр кунед, агар ки дар зиндагӣ, дар бизнес, дар кор ё ки дар спорт, дар дигар чизо, агар ҳамин пастию баландӣ зиндагӣ набоша, ҳамин қииндиву душворӣ набоша, ҳама ҳозир миллионер мешид, ҳама спортсмен мешид, ҳама бой мешид, мерафт. Конечно, дар инҷа мешава пастию баландӣ ки бояд сабр кунем, чӣ хеле ки даже дар Қуръон омадаги ҳадисҳо ҳастай, Аллоҳ таоло дӯст медорад бандаеро ки сабр мекунад. Барои ҳамин бародаро ба сари баланд, якум очередь, конечно, намоз, забони руситона хуб кунед, тарзи сухан кардантона, тарзи сару форматона биёин мо ҳозир ай тема камтар набуром бародаро, иншоалло вақт соат шид, оиди ёшам мефаҳмонам. Оиди корковӣ, то што ма дидам, уже 10 сол, 12 солиш ки Москва даем, мефаҳмонам примерно чӣ хел кора ёфта мешава. Мисол меорем, ҳозир шумо дар ҳамин Москваен ё ки дар дигар шаҳри Россия фарқ надорад, чӣ хел мо кор биёбем. Якум очереди, конечно, Авито. Беғарз Авито дар любой браузер, Яндекс, Safari, Google, Chrome, дигар метавонем бизанем. Прямо работа там от прямого работодателя, гуфтам, чизо ка пурра мефаҳмем, кама как хмагун кардам. Пурра менависем бародаро, меброяд, занг мезанем ва ҳаракат кунем дар любой ҳолате ки шумо кор медроем, договор кати, бе договор кор надроем. Кроме тот случай, вақте ки там одама мешиноси, ягон шиносат совет дод. Дуюм очередь и бародарои тоҷик, шиносои худат, ҳамсинфо, намедонам, тавоиётай, ҳамсоётай, дигар через амо меброи кор меёбӣ. Ва сеюм очередь бародаро, иҷа, конечно, уже роли калон бозӣ мекунад ки шумо камакакам боша забони русиро бидонен, басай. Ҳамин салом алейкум, ягончи фаҳмонда битонен. Ман шумо да мисол меёрам, ина ҳозир ду бародаре ки меброяд, якташ забони русиш хубай, якташ хуб нестай. Ҳар душон як ҷо кор да мераванд. Ай пушти кор, яъне якумш занг мезана оиди кор, дуюмш мерава ҳамуҷа. Кадомиш да ҳамун кора метиҳанд. Конечно, бародаре ки пеш мерава. Барои ҳамин броен, любой ҷода фарқ надора, магазин продуктовияй, складай, заводай, дигар. Бирен пеши охранник, бирен файруд кунем администратора, бирен файруд кунем менеҷера, биёем бигем ма тайёрам, ма кор мекунам, кор дошта бошем.
дар ин ҳолат шумо да большой вероятность гуфти урсо ки кора имена шумо да метия барои ки одам мебина ки ту омадай худат тамбал нести хести аҷод мисол камака кучагӣ меша кун ҳунари мардаке кади омади дар ин ҳолат конечно хубай и магазин наши дига штаб дуроин и склад наши дига штаб дуроин и завод наши дига штаб дуроин рада рафтести я тоҷика диди айвай бипурс ягон ҷои вайаш неста мо примерно ҳамихе карда будем ма склади армянода через тоҷико дар метро шолкувский ма шинос шида рафта кор кардагим ягон ҷои вайаш нест рада рафтести ҳамҷа як гала мардуми тоҷика любо чаманка ака бекорум ягон кор шид ина номерои телефоном ҳамихе мера просто мардуми мо нағз мебинанд бародаро бахшиш мешинанд кор нест бо як хелишта кор меёвӣ ина дар телеграм ма бисёр вақт мамин мешава як хелишта кор меёвӣ эй кор мада намешава субҳаналло бародар ҳеҷ гап не и кор намешава времени ида кор кардам бигӣ параллелна бо дига кор биё бо бародарое ки уже кор кардесен ина шумо да совет вақте ки шумо уже кортонам уже на самом деле дар ҷонтон задагия мехоҳем буброем яке кори зур ёфтем шарт нестай ки шумо бихезин хеле бо кучагӣ бигирем камака девунагӣ кунен начальникати ҷанг кунен ҳамкоротон кати ҷанг кунен аки ман мебурам дига намеём гуфта не и кор нодурустай бародаро и кортон ганда нодурустай дар ки ҷое ки кор мекунем пешаи дига ҷо рафтам шумо аҷа як ҳафта выходной бигирем як ҳафта аҷа выходной бигирем бирен да уҷа кор кунен як ҳафта да уҷа кор мекунен диден маъқул шид меоин аҷа меброен настроение хуб кардем агар тонистен ягон духтар бачаҳо боша бирам 300-400 рубл меша 5-6 шоколад биёр битеш директор кати хайру хушку мезани мера уҷа кор уҷа одамия ягон гап меша намеша як вақти дига ту иҷа миёй тра давида кор да мегирам агар ки ту мегуфти ки не ман уже дига ҷо мерам кор медурам корум зур мешава лекин иҷатам хуб буд пага уҷа мера уҷа ягон гап меша ҳама уҷа мемонӣ ҳама иҷа мемонӣ барои ҳамин отношенияи хуб бояд ҳама вақт ҳама кати боша шарт нестай ки вай мисол мусулмонай христианай тоҷикай урусай дигару дигар мисол рафтомади хуб мо якумон шуд мусулмон буданмона нишон медиҳем баъд тоҷику баъд одам буданмона бародаро барои ҳамин дар ҷое ки кор мекунем шарт нестай уҷа разбор карда бо броем бирен даровда не дар любой кор дар любой чиз шумо метавонед смело ба сари баланд бигарден фақат танҳо дар ҳолате ки шумо забони русиро медонед тарзи правилна сухан карданам бисёри мардум хеле нағз мебинанд як вақт ман хеле мегаштам инаи моментҳоро бимонед бисёртар савол мешава бародарое ки права дорем праваи тоҷикӣ кати чӣ кор карда мешава ба праваи тоҷикӣ шумо метавонед доставка кор кунед бисёри организатсияое ки ҳастанд мегиранд праваи тоҷикӣ кати ё ки худтон метавонед мошин аренда гирен ё ки мошин харен кор буроен дар тарафи яндекс доставка яндекс курьер достависта бо якчанд фирмаи дига ҳастай ростига ба хотирам нестай иншолло дар телеграм мепартоем видео қадарозам нашид лекин боварӣ дорум камака кам боша иншолло ба шумо фоида меёра бародаро рӯзҳои наздик дар шаурма мо сёмка мекунем чӣ хел шаурмист шавем чӣ хел ёд гирем тарзи процесси шаурмара ростига мо бояд пеш сёмка мекардем бародаре ки ба мо абишат кардагӣ буд вай тоҷикистон даёзӣ иншолло ягон нафари дигара сёмка карда пешкаши шумо мегардонем ҳар ҳафта уже як ё дута видео оиди корҳо дар москва магазин, мойка, ресторан, шаурма, дигару дигар. Самое главное, подписаться кардан ай хотиртон аброрен ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo шиносотон дар авон кунену дар панои ало бошед. Ягон камбудӣ боша нависен иншолло ки дар оянда ислоҳ мекунем. Ассалому алайкум.